Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайв. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин омода кардам аз мошинбозор ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунед ва аз нархи наво бохабар мешавем. Ва як бародари дигаро мошини фурӯшӣ дорад. Срош гуфтааст фурӯшӣ аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Corolla Seat гуфтааст солаш 2010 ашмоагӣ ай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Объёмаш 1.8 4 баллони нав документош то охири сола. Ва гуфтааст ки нархаш 120,000 сомонӣ бо муомила дорад. номерош дар рӯи экран мешавад. Метавонед занг бизанед, бо барои шуморо арзон мекунад. ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред, ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин, агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. Ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. Барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. Бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Марамад BMW X6 бародаро, X6 M пакет. Солаш 2010, объёми 4.4, бензин ай. Комплектация full ай. Касои да мақбул мешаванд, номера кара мемонам. Занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метаванд. Хоб танировка кардагӣ, даро электро, обогрев лифт, автопилот. Хоб старт-стопай бо компютер, климат-контрол, автомат, эпилус. Хоб ликам дорам. Салом шабнен, хел шуа. Инҷа танировкашам ҳаст. Камера. خب нархи рози чанд сом гуфтаста бошад? Чанд сом гуфти тағои нақша? 180. бо муомила дора, не? Муомила дора. Хоб номерош 180,000 сомон, номеро 935 82 1333. Хоб 919 04 46 49. занг мезанед, барои шуморо бештар маълумот метаванд. خریدار باشین با معامله خوب معنی دارد. Opel sotka varlar o soluş navadın ay. Sveçe xayxtun gidesin. Jatoş acı çan qay? To moya avgusta jatoş has. Maramat kasoy da maqbul meşa tamaşo kinin. با بیشتر معلومات میگیریم. коробкаш механик ана белюк. خیلی تقوی مسئله کوزوفش موتورش Куз заводской, ҳамаш заводской. زدگی یا اون وای نداره؟ Шидагӣ, пусидагӣ ягон чӣ надорад. سوزه چند سوم گفته سیر نقشه؟ 38 میگه معامله داره بود. 38 تا بود یا اون نرخ خوب نکرد بزرگ. کدی سه معامله بود. 32 هم کدی سه، 33 هم کدی سه. گاز هم داره؟
Gaz nadori, bekazay. یک 8 бензини хӯлӣ 38000 номри тавоира мемонам занг мезанем хайдор бошен барои шумо раву биштар маълумот метавад бо муомила дора номри телефон табу монем номри телефон 546 546 17 чанд 93 546 17 93 546 0711 не خب این یک سیچکای دیگه باردارو تماشا کنین حالتی بهترین شاید 2000 سالای объеми 28 قطی ساسانی خوبی خوبش گاز بنزین ای کسی یک معقول میشه نمره کارم میمونم زنگ بزنیم با یکم برای شما را پورا معلومات میده از یک طرف هم میگیرمش از یک سالونش هم میگیرم салонаш беҳад салони ба зебаи кружни салоне бардаро американка чихоло ҳамаш навам тамошо кунед фули фулаш лукам дора оз ягай пеша мегирамаш бардаро коробкаш автоматай 136000 пробег дура консайнераш яхай ҳамаи навартош кор мекунад тамошо кунем бардаро сечкара ҳолати беҳтарин шад ба нархша чанд гуфти рака нарх 60 бо муомила дороха номро якара мемонам занг занен 94 11 36 70 92 97 58 58 ҳарди номро дар алоқа ҳаст тари уҷат таъмировкаш ягон моҳ мондагия 6 моҳига уҷат таъмировкаам дора сечка элегант салонуш қоидавӣ 28 қати беҳад медаванда خب این باردارو یا سیچکای دیگه حالتی بهترینش تماشا کنید 98 سال خطی объеми دقتی بنزینی خالیه تماشا کنید کسی که معقول میشن نمره یکم میمونم زنگ زنیم با یکم برای شما را پوراتر معلومات میدم цвет سفید وجود تنوفکا همش هست چور таванонаш ҳам навай ҳолаташ қоидавия барда боз як салонша мегирам тамошо кунед кружни салоне бардаро холош наван бати хуби хуша коробкаш автоматай 129000 пробег дора консайнераш яххай навартош ҳамаш кор мекунад оз як моторшам мегирам моторшам тамошо кунед бардаро ба нарха чанд гуфти рака 95 та нархш 95000 бо муомилаам дора номро якара мемонам занг зани қатъан муомилаи хуба мекунам ҳам номро рамона мешавоха номро яка 91 01 06 35 сечкара ҳолати хуби хуб шад ба уҷат таъмировкаш ягон қамондагия уҷат таъмировкаш ягон қадура уҷатош 5 моҳ таъмировкаш 2 моҳ аста сечкара бардора
Мерседес сечка бародару сол дошт 98-та, як моторуш 1.8 газ бензин. Еврочора ин газаш? мошин бензин хати гаштаги балону нав салон шарк мегиред тангировка кардагӣ Number one ballerina. Foot family Balenciaga. Me gal bad just like Lady Gaga. Alright, she like Gucci. хуб коробкаш механикаи дарои электропакет холунав кондиционериш ях چند هستمش گفته سکر؟ از شهر دو مومیله دورانه؟ معامله دارم خریدی در پیش خود تو 62 را کردی همجا ده 3 نفر تو 62 از اون را کلیسانش انا خریدور باشین اون را کاسته زنگ بزنین برای شما بیشتر معلومات تو نمرش 006 06 69 61 نمره برادر همه مونم زنگ بزنین برای شما را بیشتر معلومات میده